Мадина Маҳмаҷонова дар беморхона 2 соат пеш вафот кард. Чӣ гунае ки ба мо маълум аст, Мадина дар беморхонаи қарияи боло бистарӣ буд. ин маълумотро Азия Плюс аз адвокати Мадина маълум кард. Мадинаи 32 сола дар беморхона тақрибан 4 моҳ пеш бо аломатҳои зӯроварии маҷбурӣ оварда шуда буд. дар латукуб кардани ӯ шавҳараш Парвиз ва зани аввали Парвиз Азиза Давлатова гунаҳгор ҳисобида мешаванд. дирӯз 14 декабр Парвиз Давлатовро бо 3 модда 5 солу 4 моҳ зиндонӣ карданд. Азиза Давлатова, ки аз рӯи бадрашки Мадинаро ба ин ҳол оварда буд, дар охири моҳи октябр фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ дар Фейсбук ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ ба унвони раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ба прокурори генералӣ ва вазири корҳои дохилӣ мактуби дастаҷамона навишта буданд, ки дар натиҷа раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ парвандаи Мадинаро шахсан зери назорат гирифт. Мадина 32 сол дошт. ӯро баъди 14 соати рабуда шуданаш бо ҷароҳатҳои вазнин ба беморхона расонида буданд. ӯ 113 рӯз дар беморхона бистарӣ буд.